شنوندگان گرامی، این برنامه اطلاعاتی اخبار است که مستقیما از تلویزیون تاجیکستان منظور شما می‌گردد. در استودیو با شما مرجان شریفова. امروز با مقصد اشتراک در تنتنه‌های جشنی با افتخار 30 سالگی استقلالیت دولتی، افتتاح یک قطار انشاءات و صحبت و ملاقات صمیمی با ساکنان و فعالان، اساسگزار صلح و وحدت ملی پشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با سفر کاری به ولایت مختار کوهستان بدخشان تشریف آوردند. سفر کاری پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان در ولایت بدخشان از ناحیه درواز آغاز گردید. نخست در ناحیه درواز پشوای ملت محترم امامعلی رحمان از فستیوال جمهوری عسل و نمایش محصولات کشاورزی دیدن نمودند. گزارش در این خصوص. 27 سентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар тантанаҳои ҷашнӣ ба ифтихори 30 солагии истиқлолияти давлатӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти дорои таъиноти гуногун, суҳбату мулоқоти самимӣ бо сокинону фаъолон бо сафари корӣ ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ташриф оварданд. Сафари кории президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Бадахшон аз ноҳияи Дарвоз оғоз гардид. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Дарвоз нахуст аз фестивали ҷумҳуриявии асал ва намоиши маҳсулоти кишоварзӣ дидан карданд. Намоишгоҳ аз ду қисмати асосӣ, намоишгоҳи асал ва дигар маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ иборат буд. деҳқонони ризқофари кишвар маҳсули дастранҷи худро бо ороишоти гуногун ба намоиш гузоштанд, ки хеле дилкаш ва бошукӯҳ буд. дар ин майдони фаррох дар масоҳати 50 садяк замин кишоварзони зарофар аз 9 шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла вилоятҳои Бадахшон, Хатлон ва Суғд ширкат варзида анвои гуногуни маҳсулоти занбури асал ва меваю сабзавоти шаҳдбори худро ба маъраз гузоштанд. дар фестивал беш аз 300 оилаи занбур ба намоиш гузошта шуд. ба фестивал 40 тонна маҳсулоти соҳа аз ҷумла 15 тонна навъҳои гуногуни асал, мум, гарди гул, шири занбур ва ғайра бо бандобаст тибқи талаботи меъёрҳои тасдиқ гардида пешниҳод шуд. дар ҷои баргузории намоиши асал хаймаҳо, нуқтаҳои гирифтани асал, ташкили корҳои мубориза бар зидди касалиҳои занбури асал ба назар мерасид. табиат ва боду ҳавои ноҳияи Дарвоз бо гулу гиёҳҳои зиёди шифобахш барои парвариш ва зиёд намудани оилаҳои занбури асал бисёр созгор мебошад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми боздид аз фестивали ҷумҳуриявии асал ва намоиши маҳсулоти кишоварзӣ таъкид намуданд, ки бо истифода аз имкониятҳои фаррохи дар ҳудуди ноҳияи Дарвоз мавҷуд буда метавон рушди соҳаро таъмин ва сатҳу сифати зиндагии аҳолиро баланд бардошт. занбури асалпарварӣ ва истеҳсоли асал соҳаи камхарҷу сердаромад ба шумор меравад. тавре зикр гардид, аз соли 2005 то ин ҷониб, яъне дар давраи қабули барномаи давлатии рушди занбури асал, шумораи оилаҳои занбур, занбурпарварон ва ҳаҷми маҳсулоти он маротибаҳо афзудааст. қобили қайд аст, ки соли равон дар доираи дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон занбурпарварони ноҳия шумораи қуттиҳои занбури асалро ба 4330 расониданд, ки ин шумора назар ба солҳои қаблӣ зиёд мебошад. занбурпарварони ноҳияи Дарвоз ҳамасола кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки бо зиёд намудани шумораи оилаҳои занбури асал аҳолиро бо ин навъи маҳсулоти табобатӣ аз лиҳози экологӣ тозаи ватанӣ таъмин намуда, ба ин васила дар ғанӣ гардониндани буҷа, таъсиси ҷойҳои кории мавсимӣ, муаррифии асали тозаи ватанӣ саҳмгузор бошанд. дар 4 гӯшаи дигари намоишгоҳ маҳсулоти кишоварзӣ, анвои гуногуни маҳсулоти соҳа аз қабили картошка, пиёз, каду, меваҳои хушк ва тар, навъҳои гуногуни себ ва дигар намуди сабзавоту полезиҳо, ки дастранҷи заҳматкашони хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Дарвоз мебошанд, ба намоиш гузошта шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми боздид аз фаровонии маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ, ки аксаран содиротӣ мебошанд, изҳори хушнудӣ намуданд ва таъкид доштанд, ки истеҳсоли чунин маҳсулот ва коркарди саноатии он бояд сол аз сол афзун гардад ва аз ин ҳисоб иқтидори содиротии ҷумҳурии Тоҷикистон боло бардошта шавад. امروز اساسگزاری صلح و وحدت ملی پشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با راهبران و فعالان ناحیه‌های درواز و ونج ملاقات صمیمی دویر کرده. همه ساکنان زحمت‌دوست این ناحیه‌ها را با افتخار 30مین سالگرد استقلالی دولتی جمهوری تاجیکستان که برای هر یک شهروند کشور جشن مقدس بزرگ و واقعا تاریخی میباشد صمیمانه تبریک و تهنیت گفتم. سرور دولت محترم امامعلی رحمان با قناعتمندی تاکید کردند که این جشن سرنوشت‌ساز را ساکنان وطن دوست و مهمان‌نواز ناحیه‌های درواز
Дарвозу Ванҷ бо рӯҳияи баланди ифтихор аз ватандорӣ, шукргузорӣ аз дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ ва дар фазои сулҳ ҳисоботи комил таҷлил менамоянд. Таи замони соҳибистиқлолӣ бо мақсади таъмин намудани пешрафти иқтисодиву иҷтимоии ноҳияи Дарвоз зиёда аз 1.2 миллиард сомонӣ ва ноҳияи Ванҷ 580 миллион сомонӣ маблағ равона карда шудааст. Дар давоми 30 соли истиқлол дар ноҳияи Дарвоз 10 лоиҳаи сармаягузории давлатӣ дар соҳаҳои гуногун ба маблағи беш аз 500 миллион сомонӣ амалӣ гардида, ҳоло татбиқи боз 7 лоиҳаи сармаягузории давлатӣ идома дорад ки то имрӯз дар доираи онҳо қариб 250 миллион сомонӣ маблағ аз худ карда шудааст. Дар ноҳияи Ванҷ дар ин давра 10 лоиҳаи сармаягузории давлатӣ ба маблағи 30 миллион сомонӣ амалӣ гардида, ҳоло иҷрои корҳо боз дар 6 лоиҳаи сармаягузории давлатӣ идома дорад ки маблағи то имрӯз аз худ шудаи онҳо беш аз 32 миллион сомониро ташкил медиҳад. Дар охир президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон изҳор доштанд ки мардуми ватандӯст бо нангу номус ва матин иродаи ноҳияҳои Дарвоз ва Ванҷ минбаъд низ бо ҳисси баланди ифтихор аз ватандорӣ дар ҳифзи дастовардҳои тарихии халқамон, истиқлолу озодӣ, сулҳу оромӣ ва ваҳдати миллӣ ҳамеша омода хоҳанд буд ва бо заҳмати содиқонаву аҳлонаи худ ватани маҳбубамон ва диёри худро боз ҳам ободу пешрафта хоҳанд гардонид. Дар ҳамин ҷо баъди суханронии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муколамаи судманду созанда бо сокинони ноҳияҳои Дарвозу Ванҷ баргузор шуд. Дар мулоқот шаҳодати Саидҷамол, хонанда аз ноҳияи Дарвоз, Тоҷинисо Манфиатхонова, собиқадор аз ноҳияи Ванҷ, Нурмаҳмад Гулов, собиқадор ва Фотима Сулаймонова, собиқадор аз ноҳияи Дарвоз суханронӣ карданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Анҷираки қалъаи хунби ноҳияи Дарвоз бинои наву замонавии маркази адлия, майдончаи варзишӣ ва бозии кӯдаконро мавриди истифода қарор доданд. бинои маркази адлия дар доираи таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар масоҳати умумии 1500 метри мураббаъ сохта шудааст. иншоот аз 2 ошиёна бо таххона иборат мебошад ва дорои 7 ҳуҷраи корӣ барои фаъолияти кормандони идораи нотариалии давлатӣ, кормандони сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, толори зебои муҷаҳҳази ақди никоҳи навхонадорон ва толори машваратии ройгони ҳуқуқӣ мебошад. толори ақди никоҳ, ҳуҷраи роҳбарият, равзанаи ягона ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон дар ошиёнаи якуми бино мавҷуд буда, китобхона, идораи нотариуси давлатӣ ва дигар ҳуҷраҳои корӣ дар ошиёнаи дуюм ҷойгир шудаанд ки дорои тамоми шароити замонӣ муосир мебошанд. дар вақти сохтмон 35 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори муваққатӣ таъмин шуданд. бино бо тарҳи муосир ва ҷавобгоҳ ба меъёрҳои сохтмонӣ бунёд шуда ба атроф зебои зам намудааст. майдончаи варзишӣ дар масоҳати 280 метри мураббаъ сохта шуда дорои шароити хуби машғул гардидан ба бозиҳои футбол, волейбол ва баскетбол мебошад. майдонча дар доираи сиёсати варзишпарваронаи сарвари давлат бахшида ба эълон гардидани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби вазорати адлия бо сатҳу сифати баланд сохта шудааст. дар қисми дигари замини ҷудо гардида майдончаи бозии кӯдакону наврасон бунёд ёфтааст ки бо таҷҳизоти дилхушии кӯдакона муҷаҳҳаз мебошад. шароити фароҳам гардида дар иншооти мазкур масъулияти кормандонро дар самти ҳуҷҷатгузории нотариалӣ, сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва ёрии ҳуқуқӣ ба шаҳрвандон бештар мекунад. имрӯз дар ноҳияи Дарвоз Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хислатҳои ҳамидаи инсондӯстию ятимпарварӣ чун анъанаи наку бо як гурӯҳ ятимони кулл аз ноҳияҳои Дарвоз ва Ванҷ мулоқоти самимӣ доир карда аз ҳолу аҳвол, шароити зисту таълим ва тарбияашон пурсон шуда. Мулоқоти Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тарабхонаи орёнои ноҳияи Дарвоз баргузор гардид. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст кӯдаконро ки бо амри тақдир аз падару модар маҳрум монда таҳти дастгирӣ таваҷҷӯҳи бевоситаи ҳукумати мамлакат қарор доранд, ба муносибати 30-умин солгарди истиқлоли давлатӣ табрик намуданд. шодии кӯдакону наврасонро дар ин рӯз ҳадду канор набуд, зеро ин навбат 100 нафар кӯдаки ятим ва маъюб аз ноҳияҳои Дарвоз ва Ванҷ бевосита аз дасти пешвои муаззами миллат туҳфаҳо иборат аз сару либос, шириниҳо, ашёи хониш ва кӯмаки молиявӣ гирифтанд ва суҳбати озоду самимӣ анҷом доданд. дар ноҳияҳои Дарвоз ва Ванҷ дар маҷмӯъ 300 нафар ятими кул, нимятим ва маъюбони то 18 сола ба қайд гирифта шудааст ки зери ғамхориҳои бевоситаи сарвари дурандешу ятимпарвари мамлакат қарор доранд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи беҳтар намудани шароит ва имконоти дастрасии ятимон ба таҳсилу зиндагии арзандаро зери таваҷҷӯҳи доимӣ қарор додааст ва сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ҳар як бозиди кори худ аз шаҳру ноҳияҳои кишвар бо ятимон мулоқот анҷом дода ба масъулон ҷиҳати беҳтар намудани шароити зисту таълим ва вазъи моддиву техникии таълимгоҳҳои онҳо дастуру супоришҳо медиҳанд. дар давоми 30 соли истиқлоли давлатӣ бо мақсади беҳтар намудани шароити таълиму тарбия
тарбия ва будубоши ятимон дар мактаб интернатҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва бо ҷои кор таъмин шудани ин қишри ҷомеа корҳои назар аст амалӣ гардидааст. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қисмати шоҳроҳи куллоб хорӯх хулмат чин аз деҳаи ёге то маркази ноҳияи дарвозро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. масофаи роҳи мошингарди қисмати шоҳроҳи куллоб хорӯх қалъаи чин 26 километр буда бо маблағгузории ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Бонки Исломии рушд, Хазинаи Саудии рушд, Хазинаи Кувайтии рушди иқтисодии араб ва Хазинаи ОПЕК бо харҷи қариб 32 миллион доллар куллан навсозӣ шуда корҳои сохтмониро дар ин масир асосан коргарону мутахассисони вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдид роҳи автомобилгар Душанбе, Чаноқ ва дигар ширкатҳои роҳсозӣ бо нуфузи ҷаҳонӣ дар асоси нишондодҳои лоиҳавӣ мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ ба анҷом расонданд. 27 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қисмати шоҳроҳи куллоб, хорӯх, қулма, чин аз деҳаи ёге то маркази ноҳияи дарвозро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. масофаи роҳи мошингарди қисмати шоҳроҳи куллоб, хорӯх, қулмачин 26 километр буда бо маблағгузории ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Бонки Исломии рушд, Хазинаи Саудии рушд, Хазинаи Кувайтии рушди иқтисодии араб ва Хазинаи ОПЕК бо харҷи қариб 32 миллион доллар куллан навсозӣ шуда корҳои сохтмониро дар ин масир асосан коргарону мутахассисони вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе, Чаноқ ва дигар ширкатҳои роҳсозии бо нуфузи ҷаҳонӣ дар асоси нишондоди лоиҳавӣ мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ ба анҷом расонданд. хотиррасон мешавем ки ба сохтмони роҳи мошингарди куллоб, хорӯх, қулмачин Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моҳи июни соли 2019 расман оғоз бахшида барои бо сатҳу сифати олӣ анҷом додани корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти коммуникатсионӣ масъулони соҳаро вазифадор намуда буданд. дар асоси лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди куллоб қалъаи хум қитъаи шикеф шаҳраки қалъаи хум аз ду хати роҳ иборат буда паҳноии стандартии роҳ ба 12 метр ва паҳноии қисмати роҳи мошингард 7 метрро ташкил медиҳад. канораҳои роҳ аз ду тараф ба 2.5 метр баробар мебошад. ҳамзамон дар ин масир як пули мошингузар ва 2092 метри мукааб қубури обгузар насб гардида 3886 метр пойдевори муҳофизатӣ бунёд карда шудааст ки ин тадбир дар пешгирӣ аз вайроншавии роҳ нақши муҳим дорад. мутобиқи талабот дар қитъаи мазкур ҳамчунин зиёда аз 630 аломати роҳ насб гардидааст. дар сохтмони роҳи мазкур аз тарафи паймонкор 308 нафар мутахассис ва коргари муҳандисию техникӣ ҷалб гардида буданд. қисмати роҳи куллоб, хорӯх, қулмачин идомаи бунёди шоҳроҳҳои мошингард ба самти шарқии мамлакат буда дорои аҳамияти бузурги иқтисодиву иҷтимоӣ ва стратегӣ мебошад. ба таъкиди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳу пулҳои то ба имрӯз бунёд гардида шоҳрагҳои рушди минбаъдаи мамлакат буда бояд барои имрӯзу фардои миллату давлат хизмат намоянд. дар асоси лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди куллоб қалъаи хум қитъаи шикеф шаҳраки қалъаи хум чароғонкунонии ду тарафи роҳ то маркази ноҳияи дарвоз ва маҳаллаҳои аҳолинишин амалӣ гардида истгоҳҳои замонавӣ низ бунёд карда шудаанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди ифтитоҳи қисмати шоҳроҳи куллоб, хорӯх, қулмачин ва бунёди навсозии қитъаи роҳи дарвоз то дарвозаи рӯшон оғози расмӣ бахшиданд. ин қитъаи роҳ 109 километрро ташкил дода бо пурра таҷдиду навсозӣ гардидани он 16 километр кӯтоҳ мегардад ва дар маҷмӯъ 92,3 километрро ташкил медиҳад. маблағи лоиҳа наздики 2,5 миллиард сомониро дар бар мегирад. дар асоси лоиҳа ки ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муаррифӣ карда шуд, дар ин масир корҳои тахту ҳамворкунӣ, васеъкунии роҳ, гузоштани 330 қубури обгузар, сохтмони ҷӯйборҳои бетонӣ дар ду канори роҳ бо дарозии 3328 метр, бунёди долонҳо 5 адад бо дарозии 601 метр ва 15 пули мошингузар бо дарозии 633 метр ва дигар иншооти зарурӣ пешбинӣ шудааст. дар маросими муаррифии лоиҳа иҷрокунандаи сафир, мушовир оид ба масъалаҳои сиёсии сафорати ҷумҳурии мардуми чин дар Тоҷикистон Чен Дайн Вен ба таври маҷозӣ иштирок карда
роҳбарияти олии Тоҷикистонро бо оғози татбиқи лоиҳа табрик намуд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ бунёд намудани роҳи мошингарди дарвозаи рӯшон ба масъулони соҳа дастуру супоришҳои мушаххас доданд. Ин қитъаи роҳ ки ҷузъи асосии роҳи мошингарди қалъаи Хум, Ванҷ, Рӯшон, Хоруғ ба ҳисоб меравад, бо таҷдиду навсозии он рафту омади доимии сокинон дар тамоми фасли сол таъмин гардида, интиқоли молу маҳсулот афзоиш хоҳад ёфт. Дар рафти таҷдиду аз навсозии роҳи дарвозаи рӯшон 1000 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кору маоши хуб таъмин гардида, ҳамаи онҳо оянда ҳамчун мутахассисони соҳибтаҷриба дар бунёди қитъаи қалъаи Хумб, Ванҷ, Рӯшон, Хоруғ ва Хоруғ кулма сарҳади Чин саҳми назараси худро мегузоранд. Маврид ба зикр аст ки давоми 30 соли истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Дарвоз бо ҷалби сармояи хориҷӣ ба маблағи наздики 217 миллион сомонӣ 66,5 километр роҳ ва 40 километри дигар бо ҷалби маблағгузории ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъмиру азнавсозӣ гардидааст. Дар маҷмӯъ аз тамоми манбаъҳо дар соҳаҳои нигоҳдории роҳҳо зиёда аз 26 миллион сомонӣ равона гардидааст ки дар партави амалӣ намудани яке аз ҳадафҳои муҳими стратегии рушди иқтисодӣ ва иҷтимоӣ аз бунбаси коммуникатсионӣ баровардани мамлакат аз ҷумла дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мусоидат хоҳад кард. дар робита ба оғози корҳои азнавсозии роҳ аз ҷониби ҳунармандони ноҳияи Дарвоз барномаи рангини консертӣ пешкаши меҳмони олиқадр гардид. сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Дарвоз дар гузашти низомии қушонҳои сарҳадӣ, хизматчиёни ҳарбии дигар навъи қушонҳои хушкигарди Вазорати мудофиа ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ иштирок ва суханронӣ намуданд. Нахуст пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи сарбозони далери ватанро бо солгарди истиқлоли давлатӣ табрику таҳният гуфтанд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз таърихи пурифтихори давлатдории тоҷикон, таҳкими артиши миллӣ ва гиромидошти арзишҳои миллӣ андешаронӣ карда, саҳми фарзандони далеру шуҷоъро дар таъмини сулҳу суботи сартосарӣ назараст арзёбӣ намуданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи хизматчиёни ҷузъу томҳои қушонҳои сарҳадӣ ва хизматчиёни ҳарбии дигар навъи қушонҳои хушкигарди Вазорати мудофиа ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқро ба хизмати содиқонаи халқу ватан ва савганди ҳарбӣ ҳидоят намуданд. Баъди суханронии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гузашти низомӣ ва намоиши техникаҳои ҳарбӣ доир гардид. Гузашти низомии хизматчиёни ҳарбӣ бо иштироки 2000 нафар сарбозону афсарон ва 50 техникаву дигар муҳимоти ҷангӣ дар вазъияти тантанавӣ баргузор шуд. 27 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар деҳаи дуробаки ноҳияи Дарвоз ба фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди таҷъид оғоз бахшиданд. Самти асосии фаъолияти корхонаи нав дар ноҳияи Дарвоз ба банду басти маҳсулоти хӯрокворӣ аз ҷумла лӯбиё, нахуд, мош, макарон ва биринҷ равона гардида, дар асоси ҳамкории соҳибкорони ватанӣ бо шарикони рушд таъсис ёфтааст. Маҳсулоти хӯрокворӣ дар корхона бо истифода аз технологияҳои муосир ки аз Туркия ворид ва васлу насб гардидааст, мутобиқи меъёрҳои байналмилалӣ бандубаст мегардад. Ба иттилои масъулон, корхона имкон дорад ки дар як моҳ 500 тонна маҳсулот ва дар як сол то 6000 тонна маҳсулоти хӯроквориро бандубаст намояд. Маҳсулоти хӯроквории корхона дар марҳилаи аввал ба бозори дохилӣ пешниҳод гардида, оянда дар нақша аст ки ба кишварҳои ҳамсоя содироти он зери бренди таҷғала ба роҳ монда шавад. баробари ба фаъолият оғоз кардани корхонаи нав 24 нафар ки аксари онҳо занону бонувони маҳаллӣ мебошанд бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин шуданд. иттилоъ дода шуд ки маҳсулоти хӯрокворӣ барои банду баст асосан аз хоҷагидорону кишоварзони шаҳру ноҳияҳои мамлакат дастрас мегардад ва ифтитоҳи корхона омили муҳим дар самти дастгирии аҳли заҳмат дониста мешавад. масъулони корхона дар доираи роҳнамоиҳои ҳамешагии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти роҳандозии истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва тақвияти раванди содиротии
мамлакат тасмим доранд ки дар ояндаи наздик истеҳсоли макаронро ҳам ба роҳ монанд. дар ноҳияи Дарвоз бо фаъол гардидани 3 корхонаи нав дар як рӯз шумораи корхонаву коргоҳҳои истеҳсолӣ акнун ба 16 адад баробар гардид. иттилоъ дода шуд ки дар деҳаи дуробаки ноҳияи Дарвоз боз 7 корхонаи нави саноатӣ бо мақсади ба кор андохтани иқтидорҳои нав дар соҳаи саноат ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ва ивазкунандаи воридот, тақвияти имкониятҳои содиротии кишвар, коркарди маҳсулоти ватанӣ ба ҳадди ниҳоӣ, таъсиси ҷойҳои навикорӣ, иҷрои барномаҳои стратегии мамлакат дар самти расидан ба саноатикунонӣ бо суръати кишвар сохта ба истифода дода мешавад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкорони ватанӣ барои дастгирӣ аз ташаббусҳои созандаи роҳбарияти олии ҳукумати мамлакат дар самти коркарди ашёи хуми ватанӣ саҳмгузорӣ дар татбиқи ҳадафи 4-уми стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. 27 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Дарвоз 3 корхонаи нави истеҳсолӣ аз ҷумла ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди меваҳои Бадахшонро ба истифода дода бо раванди истеҳсолот шинос шуданд. ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди меваҳои Бадахшон дар деҳаи дуробаки ноҳияи Дарвоз дар асоси дастуру роҳнамоиҳои ҳамешагии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Масъуд Закрияев дар доираи татбиқи ҳадафи 4-уми стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар бунёд гардидааст. самти асосии фаъолияти корхона коркард ва банду басти меваю сабзавот ва истеҳсоли чипс буда маҳсулоти ниҳоӣ баробари таъмини бозори дохилӣ ба хориҷи кишвар низ содирот карда мешавад. таҷҳизот ва хатҳои технологии корхонаи нави саноатӣ аз давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон аз ҷумла Олмон, Русия, Туркия ва Украина ворид ва васлу насб гардидааст. иттилоъ дода шуд ки раванди истеҳсолот дар ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди меваҳои Бадахшон тавассути 2 хати технологӣ чипсбарорӣ ва навбори мевагӣ батончик амалӣ мегардад. корхона имкон дорад ки дар як шабонарӯз 1,3 тонна ва дар як сол то 400 тонна меваю сабзавотро коркард намояд. дар корхона дар марҳилаи аввал 9 навъи маҳсулот аз ҷумла 4 намуди чипс аз лаблабу сабзӣ, нок ва себ ва 5 намуди маҳсулоти серғизои болаззат аз мева истеҳсол карда мешавад. меваи сабзавот барои коркард ва бандубаст ба корхона дар асоси шартнома аз боғпарварон ва кишоварзони ноҳияи Дарвоз дастрас мегардад. истеҳсоли корхона зери тамғаи Карон Эко фурут дар асоси стандартҳои миллию байналмилалӣ бандубаст ва ба бозори истеъмолӣ пешниҳод мегардад. корхона дорои нуқтаҳои қабули маҳсулоти хом, шустушӯӣ, хушкнамоӣ, резасозӣ ва ҷудо кардани маҳсулоти нуқсдор буда раванди фаъолияти хатҳои истеҳсолӣ пурра тавассути технологияи муосир назорат карда мешавад. ҳамзамон барои нигоҳдории маҳсулоти тайёр дар корхона анбори алоҳида бо ғунҷоиши 40 тонна маҳсулот мавҷуд аст. маврид ба зикри хос аст ки маҳсулоти корхона аз лиҳози экологӣ 100% табиӣ аст, зеро ба он ягон маводи кимиёвӣ барои хушсифату болаззат шудан илова карда намешавад. бо мавриди истифода қарор гирифтани корхонаи нави истеҳсолӣ беш аз 20 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин шуда. корхона дар муҳлати хеле кӯтоҳ дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ сисолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо харҷи 4 миллион сомонӣ бо сатҳу сифати баланд дар масоҳати 1148 метри мураббаъ сохта шудааст. роҳандозии истеҳсоли чипс аз меваҳои хуштамъу лазизи ватанӣ таҷрибаи нахустин буда дар асоси дастуру роҳнамоиҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон таъсиси корхонаву коргоҳҳои муосири коркарди дастранҷи боғпарваронро дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба нақша гирифтааст. бунёди корхонаи муосири саноатӣ дар ноҳияи Дарвоз бо мақсади истифодаи пурра аз имконот ва иқтидорҳои мавҷуда амалӣ гардида омили муҳим дар самти таъмини сокинони мамлакат бо ҷои кори доимӣ ва як қадами устувор барои саноатикунонӣ бо суръати кишвар дониста мешавад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкори ватаниро барои саҳм гузоштан дар татбиқи ҳадафҳои созанда ва бунёдкоронаи роҳбарияти олии ҳукумати мамлакат дар самти таъсиси ҷойҳои навикорӣ, коркарди маҳсулоти хуми ватанӣ то ҳадди ниҳоӣ ва рушди деҳот намунаи ибрат арзёбӣ карданд. ва масъулон барои дастгирӣ аз ин гуна иқдомҳои бунёдкорона ва минбаъд низ таъсис додани коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ ҷиҳати коркард ва бандубасти меваю сабзавоти тозаи табиӣ махсусан аз минтақаҳои баландкӯҳи мамлакат дастуру маслиҳатҳои судманд доданд.
27 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи дуробаки ноҳияи Дарвоз ҳамчунин ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди Карон Пластро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хатҳои истеҳсолӣ имконияти корхонаи нав ва маҳсулоти тайёри он шинос шуда бо мутахассисони ватанӣ суҳбати самимӣ намуданд. Корхонаи нави саноатӣ дар доираи тадбирҳои созандагӣ ва бунёддонӣ бо мақсади таҷлили сазовор аз сисолагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Раҳмон Шифоев бунёд гардидааст. Дар корхона қубур ва дару тирезаҳои пластикӣ бо истифода аз технологияи муосир дар асоси меъёрҳои байналмилалӣ истеҳсол карда мешавад. Дар корхонаи навтаъсиси истеҳсоли 30 нафар бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардид. Иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз 2400 метр қубур бо андозаи қудрашон аз 15 то 120 миллиметр буда маҳсулоти ниҳоии он барои кашондани хати оби нӯшокӣ ва ойбории заминҳои кишт пешбинӣ гардидааст. қубурҳои истеҳсолии корхона ҳам барои оби хунок ва ҳам барои оби гарм истифода шуда талабот ба ин навъи масолеҳ дар бозори дохилию хориҷӣ зиёд мебошад. маҳсулоти корхона барои солҳои зиёд кафолат дода мешавад. қубурҳо ва дару тирезаҳои пластикӣ истеҳсол кардаи корхона дар бозори дохилӣ рақобатпазир буда аз ҷумлаи маҳсулоти ивазкунандаи воридот ба шумор меравад. ифтитоҳи корхонаи нав имконият медиҳад ки талаботи бозори ноҳия ва атрофи он бо ин навъи маҳсулот қонеъ карда шавад. асноишиносои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷараёни истеҳсолот иттилоъ дода шуд ки дару тирезаҳои пластикӣ дар корхона асосан дар асоси фармоиши мизоҷон истеҳсол карда мешавад. масоҳати қитъаи замини корхона 2157 метри мураббаъро дар бар гирифта худи бинои истеҳсолӣ дар майдони 402 метри мураббаъ бо ҷалби мутахассисони ватанӣ сохта шудааст. хатҳои технологӣ ба корхона аз ҷумҳуриҳои Туркия ва Чин ворид карда шуда бо иштироки мутахассисони ватанӣ васлу насб гаштааст. ашёи хом барои истеҳсоли маҳсулот аз дохил ва хориҷи кишвар дастрас карда мешавад. бинандагони гиромӣ, нашри навбатӣ барномаи иттилоъотии ахбор хотима меёбад. хайр, саломат бошед.